Асал, илтимос ҳами паёми маро тамошо ки агар дидеста бошима. Асал, матра мегирам тоқат ки не ки ӯ вақте мегирам ки Тоҷикистон да таможни Союз дироя, сев да дарахти чанор бироя, кулобиёву ёвониё бародар шаванд, бинам ки Обамаву Путин лавбалаванд, отаи насиба хонаи шон аз сақолӣ биёя, Шварценеггер биғиз шававу бизоя. Дар Тоҷикистон ба ҷои Аттилову Адело завод бисозанд, камбағало тағадороро бидозанд. Ана ӯ вақт матра мегирам Асал, мешава ҳамаш, тоқат ки ба орзуҳом мерасима ба айдами ту мешавма. Барои онҳое ки ошиқ ҳастанд, ишқу муҳаббат олитарин эҳсосоти инсонист, ки дар қалби ҳар як инсон ҷой дорад. Ба ишқ ҳангоме таҷассум мегардад ки аз ёр ҷудоӣ мекашӣ. Аз гул пурсидан ки ишқ чист, гуфт паҷмурда шудан. аз абр пурсидан ки ишқ чист, гуфт боридан. аз дарьё пурсидан ки ишқ чист, гуфт хушкидан. аз офтоб пурсидан ки ишқ чист, гуфт он шаби торе ки ба ошиқони пок рӯшноӣ дода наметавонам. ва дар охир аз инсон пурсидан ки ишқ чист, гуфт ҷудоӣ. оҳ, агар дар хоб медидам ғами рӯзи ҷудоиро, ҳавас асло намекардам дар олам ишқбозиро. дафшин қати ошиқи пошиқитон ҳайба намедонед одамо дар чӣ фикран шумо дар ошиқ. Ana zabor sasedamo, mana zabor paridam, sagi saseda gazidam, amo vai maro nagazi, amo vai maro nagazi, peshone man kafidagi, dar zikune tu daridagi, agar совест дошта боши, дверь открой, жена хорошая, ман дигар терпет намекунам, ман дигар арақ наменӯшам. матра мегум банга назан пук мешай, теға мегири мара мезани суд мешай, арақи рӯси мара бехона кардай. эй сағира чӣ қадр шӯхта дори ягон кас чашмат накна бе ҳаваи шамништияки. Сағира ҳайвони чӣ ништияк нагуда ягон ҷо ништияк ба хитои кун мешавад. Дар пеш ягон кас меги конкрет на патинутат мекунам. Чӯ кардӣ? хай агар не куни Чӣ? Иҷа биё. Гузиди братишка? Не, ка чо кайди тума нагузидам. Бинда бо даъвора ҷазир накунӣ. Мардак боре гузидӣ. Хай гузида буш ман возда хоб шия ка. Братишкара чӣ гап мезанам? ира чикор кардан дар кора яка братишкара кашидан дар кора сурат шада танаи девол ба фломастери 30 сантиметра била буд. бародаро дарам сағиро гапа кам кунен гап хабара ай пишти корши ҳамин ма кор ёфтам шумо кор намеёфтам. я зиндагитонро обод кунед, я зан бигиред, ай ҳаддаме ҳаёт айхтон я нишона монед. хай бишена қафои кору борохи то қами марда бурам. усмон ҳоз мо кира жуда дурӣ кришара криша не гриша фарқиш я гриша криша биёя тез мурдам химикидае. усмон хая саволот бито савол метахибке хая саволот бито ҳами реперои тоҷик кира гӯш мекунӣ ба айдои кира савола нигина амоқулова эй сағира ман репер нестай ухи мада реперай нигина амоқулова ира мега дар оғӯши ту бимирам гӯҳ табихирам. реперои ҳозираи тоҷика мега дар оғӯши ту бимирам гӯҳ табихирам. фарқи шаҳати батину ниқоқ ҳамаш репер
бародаро, медонена и соле ки омад соли чияй? Соли инамӣ, яъне ки соли петухай. Дар кору боротон марғӣ бисёр мешавад. ҳаяти муханнасот зиёд мешавад. эҳтиёт кинед. Соли инамӣ бадтарин солай барои мардака. барфаке, хуни ҷигар кардӣ бо бӯи барфита. Агар мардак воре дӯстам бидорӣ, метим калита. Калити чира? Ягон калити мерседес ча. Кайфало накишера вақте хондаси мо бихонем ҳало. давом техар. ҷурам шайтонит кард, ки ғайри ту я арӯси дига дорам. Дар кор шава, савганд ёд мехӯрам. Қасам нахӯхи, қасам зада. Дар кор шава, савганд ёд мекунам, ки ғайри ту я арӯс не, миллионта дорам. Всем привет. В общем, ищу такую, нормальную девушку, точнее, жену. муҳтарам хонумо, ҳамин бародар ҷабрдидамон зангирай. Агар тайёр бошен, пешакӣ мегумтон, ки я ароба тайёр кинем пишти хонада. ҳар рӯз ай масҷид рафта деги таҳдиги калон овардан дар кор. авқоте ки оши наҳорда мекунам, як рӯзда и бачада басай. иштиёш чипиделай. Какая Усманбой сервис набуди, тай чашмат фингал хона омади, да киҷо буди? Оқи падари кичико қабинам. Барои чӣ? Чихе барои чӣ? На метирка дорам, на паспорт. 12 сол шуда инҷа гаштистам қадқадира. Ох, тра ҳақ надорам қапанта гражданин мири. Гражданин я матрас бугу тирам тема мекунӣ тоба. Хай, да чиз, да ментхона чико кади? Ментхона бурдам, кофтан, ҳаммара кофтан. Як капек наёфтам. Гуфт айти чӣ пон нестай, хубтараш ҳамин 90% клиентои мо тоҷикан. Я хелешон русира намедонам вообще. қатъиян мо як коре ку ки қатъиян мо тоҷикӣ гап занем, пул биканем мақсад. Ман гуфтам осонае кор, ҳамин даромад бугу шери нари тоҷик хушомадӣ ба савнаи текстил. Хлеб ба маза? Усмон, мо киҷо рафтестем иҷа? Обӯзӣ мекунем. Сағира девонаи чӣ мемридаи хинаки? Сағира зурай, кайф метия. Сағира мемридаи хинаки. Тена ки ман мекунем, обӯзӣ мекунем. Хай либосота намекашӣ? беақли чӣ ту даи зимистони хина кӣ либос мекашад? Девонаи ту? Мемри девонаи чӣ ба либос? Девонаи ба либос обӯзӣ кардан, девонаи ба либос. Бо чӣ даъбрат нагашти омадӣ? Перчаткиё ман ёдам бировардам, рафтем перчаткиёро ҳама гирем меем обӯзӣ. Девона. Очаҷон, барои дидани ту метем ҳастима. Медонам мӯи сарат сафед шидакай дастима. Очаҷон, барои ма баъди Аллоҳ ягонаӣ. Медонам ай фикри ма рӯзи дароз девонаӣ. Очаҷон, барои ту накардам зарраи хубӣ. Медонам пайи қадама ба миҷгонот мерувӣ. Очаҷон, ҷота намегира на зана на фарзанд. тоқату орзу дорӣ ки фарзанда бинӣ хирсанд. Очаҷон, барои ма ҳамо чай ва ҳамо та. Иншоаллоҳ ватан барам, мебусам поҳота. Дар кӯча овоза, дар ғарибӣ бачатав бошай. Чизе буд набуд бас кардам очаҷон, ту зиқ наша. ғайри Аллоҳ ва модар, ҳама чизи рӯи дунё дубликат дора бародар. дар кӣ ҷое бошен, дар чӣ коре бошен, Аллоҳу модара фаромӯш накунед. Усмон, қатики гав задистӣ? Қати Ҳабиб Нурмагомедов. Конор чӣ мега? Хитка ба таҷикӣ гав задиста. Сум мега? Хитша рақосаи манхетан гирифтай ку. Проблема нестай, братка Ҳабибҷон, проблема нестай. Сум ҳами сағирои тоҷики ҳамаш фанатои там. ҷамъ мекунем, сабразид мекунем, сум пума. Неке нашоти бой ҳами
گفتگوی ما را بکن. همین تای کش فقط همین دوشش تای کش بزوره گردی بس میگول می توش میتی فهمیدی؟ هم پریامایی که من خودم یاد دادگیم که چیستان همه شکر 100% هم بچه اکو سوزم. همه بلوک همه بای همه کونر نومروشا نداری تو؟ بته نومروشا بته من خودم قدش چخ کنم انگلیسی را میدونی چشکر